сафорати ҷопон дар тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва федератсияи ҷудои кишвар ба хотири гиромидошти хотираи доктор Акино Ютака мусобиқоти таҳти унвони ҷоми Акино Ютака оид ба ҷудоро баргузор карданд. дар маросими ифтитоҳияи ин мусобиқа намояндагони ниҳодҳои ёдшуда суханронӣ карда аз талошҳои доктор Ютака барои мусоидат дар барқарории сулҳ ситоиш карда иброз доштанд ҳамчун инсон ӯ шахсияти барҷастае буд. таъкид гардид вай худ варзишгар буд ва имсол рӯзи гиромидошти ӯ ба рӯзи варзиш ва солимгардонӣ рост омад ки басо рамзӣ мебошад. суханронон ҳамчунин иброз доштанд варзиш муаррифгари халқу миллатҳост ва марҳум доктор Ютака ҳамчун ҷудокор ва ё варзишгари ҷопонӣ давлату миллати худро дар Таҷикистон хуб муаррифӣ кардааст. доктор Акино Ютака ҷони худро барои сулҳ фидо кард, аммо ном ва хотири ӯ ҳамчунон зинда аст. барои мисол, ман соли гузашта дар Нуробод будам ва дидам, ки мардуми тоҷик ӯро фаромӯш накарда ва аз рамзи ёдбуди ӯ бисёр хуб нигаҳдорӣ мекарданд, ки боиси ифтихори ман мебошад. доктор Акино донишманди сиёсӣ буд, аммо чунин ақида дошт, ки ҳама вақт бояд дар амал ва дар ҳаракат буд. бидуни амал ва ҳаракат чизе ба даст намеояд. барои амал кардан бадан ва рӯҳияи қавӣ зарур аст, ки аз тариқи варзиш ба даст меояд. бинобар ин доктор Акино ба ҷудо ва регби машғул буд. ба ҳамин хотир барои гиромидошти ӯ мо ҷоми Акино Ютака оид ба ҷудо баргузор мекунем. дар анҷоми маросими ифтитоҳия ба ёдбуди доктор Акино Ютак ҳозирин дақиқаи хомӯш истода сипас суруди миллии ду кишвар садо дод. варзишгаронро қосидони сулҳ мегӯянд. Акино Ютака шаҳрварди ҷопон ҳам қосиди сулҳ буд ва ҳам варзишгар ва дар рафти ҷараёни сулҳи Тоҷикистон дар ҳайати созмони милали муттаҳид дар инҷо ҳузур дошт ва ҷони худашро дар Тоҷикистон ба хотири сулҳи ин кишвар фидо намуд ва имрӯз мардуми Тоҷикистон ва варзишгарони Тоҷикистон инҷо ҷамъ омаданд то ёд ва хотираи ин марди шарифро бо баргузории мусобиқаи ҷудо гиромӣ доранд ва ҳамакнун мусобиқоти расмии ҷудо оғоз гардиданд. дар мусобиқаи ҷоми Акино Ютака оид ба ҷудо наврасону ҷавонони кишвар дар 8 категорияи вазнӣ вориди рақобат шуданд. дар толор бошад собиқадорони ин раштаи варзиш низ ҳузур доштанд ва баргузории чунин мусобиқотро муҳим арзёбӣ мекарданд. ин мусобиқа ба анъанавӣ мешавад ва дар ин мусобиқа не ки фақат шаҳрвандони Тоҷикистон ман боварӣ комил дорам, ки ин мусобиқа ҳамчун мусобиқаи байналмилалӣ баргузор мегардад ва бо иштироки варзишгарони ҷапон ва дигар кишварҳо дар оянда ин як таъкурси барои омода гаштани варзишгарони қавӣ барои иштирок дар бозии ҷаҳонии байналмилалӣ ва олимпӣ мекардад. воқеан ҳам дар оянда табдил додани ин мусобиқа ба макони ҳунарнамоии ҷудокорони кишварҳои гуногун пешниҳоди ҷолиб аст ва сафири ҷопон низ аз ин истиқбол кард. бисёр идеяи ҷолиб ва ман ҳоло дар борааш фикр мекунам. доктор Акино ҳам мехост пайғоми сулҳро ба мардуми тоҷик диҳад, аммо ин пайғом метавонад ба тамоми мардуми ҷаҳон низ бошад. ин пешниҳоди хуб аст. ҳамин тавр ҷудокорони наврасу ҷавон ба навбат ба майдони рақобат баромада ҳам ҳунар ва маҳорати худро сайқал медоданду ҳам ёд ва хотираи Акино Ютака варзишгар ва қосиди сулҳ аз кишвари ҷопон ки 20 июли соли 1998 ҳангоми сафар дар ҳайати нозирони сулҳи созмони милал дар ҷануби кишвар ба ҳалокат расид гиромӣ медоштанд. дар анҷоми мусобиқот ба ғолибони ҳар вазн дар маросими тантанавӣ медал ҷом ва ҷоизаҳои таҳия гардида супорида хоҳад шуд.